دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборот мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. қадрдонии ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. пирӯзмандон барои саҳми арзишманди худ дар рушди маърифат ва китобхонӣ қадршиносӣ гардиданд. хушксолӣ ва камобӣ бесобиқаи имсола. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки вазъи об дар 10 солаи охир бесобиқа кам шудааст. оё ин ҳолат ба истеҳсоли барқ чӣ гуна таъсир мерасонад? созандагӣ мароми мост. корҳои сохтмонӣ дар кишвар шеваи тоза дорад. саҳми сокинон дар ин замина шудгори барвақтии тирамоӣ ва яхобмонии замин, омили фаровонии ҳосил. мутахассисон зарурати мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва иҷрои корҳои агротехникии тирамоҳиро шарҳ медиҳанд. дар фасли тирамоҳ то боридани боронҳо мо ин маъракаро мо бояд ба анҷом расонем. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардид. дар ин озмуни сатҳи баланд 94 нафар ғолиб гардида 4 нафари онҳо соҳиби шоҳҷоиза шуданд. дар вазъияти муносиб барандагони шоҳҷоиза ва ғолибони номинатсияҳо қадрдонӣ гардиданд. гузориши Қамариддин Ҳусейнзода дар ин хусус омода гардидааст. имрӯз дар театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардид. зимни ифтитоҳи маросими расмии ҷоизасупории муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси комиссияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст Дилрабо Мансурӣ иброз доштанд, ки имсол зиёд гардидани маблағҳои ҷоизаҳои ғолибони озмун аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боз ҳам вусъат ёфтани раванди китобдӯстиву китобхонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди эҷодкорӣ байни насли наврас ва дигар қишрҳои ҷомеа заминаи мусоид гузошт. иттилоъ дода шуд, ки имсол дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст 434 нафар иштирок намуданд, ки аз ин шумора 2 нафар тоҷикони бурунмарзӣ буданд ва ба таври маҷозӣ ба саволҳои ҳайати ҳакамон посух додам. ман ватанзода Зуҳал хонандаи синфи дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 4 ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Дарвоз ҳастам. ман дар ин озмун соли аввал аст ки иштирок меварзам ва сазовори ҷои дуюм гардидам. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст соли ҳафтум аст, ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳиву худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва тақвияти ҷаҳони маънавӣ дар байни аҳолии мамлакат баргузор мегардад. анушервон Раимов ҳастам, донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи давлатии Данғара аз рӯи ихтисоси ҳуқуқи байналмилалӣ. соли панҷум аст, ки дар ин озмуни бонуфуз ширкат меварзам. дар натиҷаи 5 соли талош ва заҳматҳои зиёд мутолиаи бардавом тавонистам, ки соҳиби шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ гардам. ман Аминова Азиза, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи академик Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Зафаробод мебошам. ман миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор менамоям, ки ба мо бар ин кӯдакону наврасон ва ҷавонон чунин озмунҳои бонуфуз омода намудаанд.
نتیجه های 6 سال برگزاری این آزمون جمهوریوی دلیل روشن توجه روزافزون به کتاب و دانش می باشد. من نظرова نصیبه هستم، خواننده صنف 11 از مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ناحیه واسع ولایت ختلان. من از نام اهل عائله‌مان منتداری صمیمانه خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان می‌رسانم که برای ما چنین آزمون‌های با نفوذ را تشکیل کردند. طبق معلومات در دور سالهای 2019-2024 در آزمون 1,153,616 نفر اشتراک نمودند که از این شماره 772,923 نفر یا 67% زنان و دختران می باشند. این نشان دهنده ها بازگوی آنند که آزمون در ترغیب دانش، رشد معرفت خانواده و بالا بردن مقام زنان و دختران در جامعه نقش مهم دارد. من شیرغوز وزرینه، آموزگار مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه برای خوانندگان بولایحق در شهر تهران می باشم. خلق تاجیک از قدیم الایام مردم کتابخوان و کتابدار و کتاب دوست و کتاب نویس بودند و این را اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان با گذرانیدن آزمون فروغ صلح دانایی کتاب است. این فروغ معرفت تاجیکستان و وطن عزیز ما و دیگر آزمون‌ها به تمام جهانیان معرفی نموده، اثبات نمودند که در حقیقت مردم تاجیک مردمی با فرهنگ و با دانش و با خرد می باشند و من بسیار خرسندم که این روز شاگردان من در این آزمون جای غالب این آزمون گردیدند و من از آنها افتخار میکنم. طبق اطلاع امسال در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است 94 نفر غالب گردیده، 4 نفر آنها صاحب شاه جایزه شدند. از جمله 3 گیرنده شاه جایزه خوانندگان مؤسسه های تحصیلات عمومی می باشند. در وضعیت مناسب طبق مقررات به غالبان جایهای سوم 40,000 سامان، جای دوم 50,000 سامان، جای یکم 70,000 سامانی و برنده شاه جایزه 140,000 سامانی مکافات های پولی تقدیم کرده شد. با назардошти тағйирёбии иқлим ва паст гардидани маҷрои об дар обанборҳо маҳдудияти барқ дар баъзе минтақаҳо ба мушоҳида мерасад. аммо масъулони соҳа таъкид менамоянд ки ин маҳдудиятҳо муваққатӣ буда, ҳадафи асосӣ ҷамъоварии захираи кофии об ва таъмини устувори шабакаҳо барои фасли сармо мебошад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. бо назардошти тағйирёбии иқлим ва коҳишёбии маҷрои об дар обанборҳои кишвар, масъалаи камбудии нерӯи барқ пеш омада. кам шудани ҳаҷми оби дарёҳо ва пастшавии сатҳи захираҳои обӣ боис шудааст ки истеҳсоли нерӯи барқ маҳдуд гардида шабакаҳои энергетикӣ дар ин фасл бо реҷаи муайян фаъолият намоянд. бо назардошти чунин вазъият норасоии барқ дар баъзе аз минтақаҳо ба мушоҳида мерасад, аммо масъулини соҳа таъкид менамоянд ки ин маҳдудиятҳо муваққатӣ буда, ҳадафи асосии ҷамъоварии захираи кофии об ва таъмини устувории шабакаҳо барои фасли сармо мебошад. фарҳанги баланди истифодабарии нерӯи барқ имрӯз тақозои замон аст. дар фасли зимистон бо кам шудани бо хунук шудани иқлим табиат хусусан табиати кӯҳсори мо дар дарёҳо хусусан дарёи вахш анамин маҷрои дарёҳо то 10 маротиба кам мешавад. яъне маънои ин аст ки истеҳсоли нерӯи барқ ҳам кам мешавад. табиӣ аст, вале истеъмоли нерӯи барқ вобаста ба хунукшавии сарчавии ҳаво дар ҳама оилаҳо зиёд мегардад ва аз рӯи ин мо барои адолату инсоф ба ин масъала назар кунем. масъулин итминон медиҳанд ки ин чораҳо ба он равона шуданд то дар фасли сармо ки ҳарорат ба тадриҷ паст мешавад, сокинон бо барқи хушсифат таъмин гарданд. чуноне ки мо медонем ҷумҳурии тоҷикистон яке аз ҷумҳуриҳое мебошад ки дар
байни дигар давлатҳои осиёи марказӣ дорои 280-300 рӯзи офтобӣ мебошад ва метавонад шаҳрвандон барои ҳарчи зудтар расидан ба истиқлолияти комили энергетикии Тоҷикистон аз панелҳои офтобӣ истифода баранд, аз дигар манбаъҳое ки дар Тоҷикистон вуҷуд дорад аз он истифода баранд. бо мақсади беҳтар намудани сарфаи нерӯи барқ ва баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ, кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи бохтари вилояти Хатнон як қатор нақшачорабиниҳоро роҳандозӣ намуданд. гурӯҳҳои корӣ дар миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида аҳамияти истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқро шарҳ медиҳанд ки ин ташаббус ба он нигаронида шудааст ки аҳолӣ дарк намоянд ҳар як киловатт соати сарфа кардашуда барои таъмини устуворӣ ва беҳтар шудани ҳолати умумии энергетикӣ нақши муҳим дорад. гузаштан ба дигар намуди сӯзишворӣ ба монанди ангишт, ҳезум, газ мо метавонем ки энергияро дар як муҳлати муайян сарфа намоем. масъулин ҳамчунин аз сокинон даъват ба амал оварданд ки ба ин вазъият муносибати ҷиддӣ намуда истифодаи дастгоҳҳои барқиро танзим ва нерӯи барқро танҳо ҳангоми зарурат ба кор баранд. тавре таъкид мешавад қатъ гардидани муваққатии қувваи барқ ҷузъи чораҳои пешгирикунанда буда ҳадафи он беҳтар намудани таъминот дар моҳҳои сардии зимистон аст. дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе кормандони прокуратураи ноҳия бо сокинон оид ба вазъи кунунии таъминоти нерӯи барқ суҳбату вохӯриҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор намуданд. тавре масъулон иттилоъ доданд аз аввали моҳи апрел то ба ҳол дар кишвар боришоти назаррас ба қайд гирифта нашудааст ва ин ҳолат ба паст шудани сатҳи об дар дарёи вахш ки манбаи асосии таъмини нерӯи барқи кишвар мебошад боис гардид. гуфта мешавад ки ҳатто дар минтақаҳои кӯҳӣ ки ҳар сол захираи асосии барф пайдо мешавад имсол миқдори барф хеле кам аст ва ин ҳолат ҳам ба ҳаҷми воридшавии об ба обанбори нерӯгоҳҳои барқи обӣ таъсири манфӣ расонидааст. дар ҷараёни суҳбату мулоқот таъкид шуд ки вазъи ба амал омада муваққатӣ буда ҳукумати кишвар ва тамоми сохторҳои дахлдор пайваста барои беҳдошти таъминоти барқ ва ҷалби манбаъҳои иловагӣ чораҷӯӣ мекунанд. бино ба гуфтаи масъулон қисман ҷорӣ шудани маҳдудиятҳо дар рӯзҳои нисбатан гарм ба он равона шуданд ки захираи об ва қобилияти истеҳсоли нерӯ дар рӯзҳои сарди зимистон устувор нигоҳ дошта шавад. ҳамчунин ба сокинон иттилоъ доданд ки ба рушди истифодаи манбаъҳои алтернативӣ аз ҷумла панелҳои офтобӣ ва боло бурдани сатҳи сарбанди нерӯгоҳи барқи обии роғун соли 2026 вазъи таъминоти нерӯи барқ ба маротиб беҳтар мегардад. вохӯриҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷамоату маҳаллаҳои ноҳияи фирдавсӣ идома дошта ҳамкориҳо бо аҳолӣ ва огоҳ намудани онҳо аз вазъи воқеии истеҳсоли нерӯи барқ дар марҳилаи ҳозир яке аз самтҳои муҳими фаъолияти ниҳодҳои дахлдор дониста мешавад. манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон оби дарёҳои кӯҳӣ буда. Аз ҳамин хотир ҳаҷми истеҳсоли барқ ба ташаккули оби дарёҳо вобастагии мустақим дорад. аз ҷониби дигар ҳаҷми оби дарёҳо ба шароити обу ҳаво, хушксолӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар омилҳои табиӣ алоқаманд мебошад ки имконияти амалии пешгӯии онҳо душвор аст. хушксолӣ, набудани боришот ва тағйирёбии иқлим таъсири ҷиддӣ ба истеҳсоли нерӯи барқ гузошта истодааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар суҳбати ҳамкорамон Зафар Қаюмзода бо мутахассисони соҳа пешниҳод мегардад. салом бинандаҳои азиз, ҳамсуҳбатони мо ҳастанд кормандони агентии обуҳавошиносӣ кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Манзура Ҷумъахонзода ва Амрулло Раҳимзода. нахуст мегуфтед ки хушксолӣ, тағйирёбии иқлим, наборидани борон ба ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ чӣ таъсир дорад? соли 2025 фасли тирамо дар ҷумҳурӣ боридани боришот ба назар нарасид ки ин нисбат ба солҳои гузашта хеле фарқкунанда мебошад. агар нисбат ба солҳои қабл мо муқоиса кунем, дар соли 2024 дар ҷумҳурӣ 12 рӯзи боришоти мавҷуд буд ки ин нисбат ба соли 2025 боша танҳо 2 рӯзи боронгарӣ дар ҷумҳурӣ муқоиса гардид ки як рӯзаш дар водиҳо ва 2 рӯзи дигар бошад дар ноҳияҳои водӣбуда ва ноҳияҳои кӯҳӣ ва баландкӯҳ мушоҳида гардид ки танҳо боридани
بریدن برق در بلندی‌های زیاده از 100 متر از سطح برق بلند مشاهده گردید که این نسبت به سالهای گذشته در معیار اقلیمی تنها 30% را تشکیل نمود که این از معیار اقلیمی به نهایت کم مشاهده گردید که این به خشکسالی آورده میرساند. برای تولید نیروی برق ضرور ذخیره آب است، ذخیره برف است، ذخیره پیریخ است. سال از سال شماره انمان روزهایی که بارشاتشون باید که باشد کمتر شده ایستاده است و در حدود منطقه‌های کوهی جمهوری تاجیکستان که شماره روزهای بارشاتشون که به نمودی خواه به نمودی باران باشد خواه به نمودی برف باشد کم گشته ایستاده‌اند. طول سالهای اخیر انا همان مقدار بارشاتی که در حدود جمهوری تاجیکستان میبارد قریب که 60-70% آنها به نمودی مایع میریزند به نمودی باران. این در نوبت اول برای کاهش یافتن ذخیره‌های آبی مساعدت می‌نماید. برای ذخیره نمودن آب باید بارشات به نمودی سخت باشد، به نمودی برف باشد، چون که برف ذخیره آب است و هنگامی که در بالا آب‌های دریاهای جمهوری تاجیکستان خود در حوزه دریابخش باشد خود در حوزه دریای زرافشان باشد، اگر که برف که بارد از معیار مقرری زیادتر یا معیار مقرری که اگر که برف بارد ذخیره آب زیاد می‌گردد، کاهش آبی پیریخ‌ها یعنی که کمتر می‌شوند. مقدار بارشات کم شده ایستاده است و حرارت هوای اتمسفری به نهایت بلند رفته ایستاده است. انا سبب کم بودن بارشات اتمسفری این واردشوی انبوه هوای گرم از سمت منطقه‌های اورال و سیبیر غربی میباشد که هوای نسبتاً خشک به جمهوری وارد می‌کند. از همین سبب در سال 2025 ماه نوامبر خشکترین در 10 سال اخیر به نظر می‌رسد. این وارد شدن انبوه هوای خشک از سمت منطقه‌های اورال و سیبیر غربی به مشاهده می‌رسد. چگونه تغییریابی اقلیم به حجم و دوامناکی موسم‌های سیرابی و کم‌آبی تاثیر می‌گذارد؟ در تمام کره زمین گرمشوی، حرارت هوا، کم و زیاد شدن بارشات‌های اتمسفری، با میان آمدن سیل‌های موسمی زیاد گشته ایستاده است و در نوبت خود این مشکلات با حدود جمهوری تاجیکستان مخصوصا با ذخیره‌های آبی بخصوص پیریخ‌ها آورده رسانده ایستاده است که روز از روز کاهش آبی پیریخ‌های حدود جمهوری تاجیکستان تاثیر منفی رسانده ایستاده است. تغییر آبی اقلیم بخصوص پیریخ‌هایی که در حوزه دریای بخش هستند، این مشکلات اساسا در فصل گرما بسیارتر به مشاهده می‌رسد. ذخیره‌های آبی با سرعت که آب شده ایستاده است البته تاثیر منفی خود را با استحصال نیروی برق می‌رساند. پیشگویی آب و هوا و مانیتورینگ آب امکان فراهم می‌آورد که نیروگاه‌ها با موسم کم‌آبی آماده شوند. در حدود جمهوری تاجیکستان در دریاهای اساسی جمهوری تاجیکستان و شاخاب‌های کلان آنها دیدبان‌های آبسنجی فعالیت می‌نمایند. در حدود جمهوری تاجیکستان 96 عدد دیدبان‌های آبچینکنی فعالیت دارند این زمان که پورا با مانیتورینگ دریاهای جمهوری تاجیکستان وابسته شده است. در یک شبانه روز 2 مرتبه سطح آب، صرف آب، حرارت آب، حرارت هوا، مقدار بارشات در وقت زمستان باشد، یخبندی دریا، همه اینها مشاهده می‌شوند و پیشگویی‌های 10 روزه دارد، پیشگویی ماهانه دارد، پیشگویی‌های 3 ماهه دارد و پیشگویی دوره وگتاسیونی دارد. امروز این مجرا یا سطح آب در دریاهای کشور چگونه است؟ در دریاهای جمهوری تاجیکستان حوزه دریای وخش جمهوری تاجیکستان کم‌آبی به مشاهده رسیده ایستاده است. این هم در نوبت خود باز تاثیر می‌رساند به استحصال برق. یکی از پرابلم‌های اساسی تغییریابی اقلیم بلند شدن حرارت هوا میباشد که ما اگر مقایسه با سال‌های گذشته این سال را مقایسه کنیم، سال 2025 تابستان از همه ماه گرمترین مشاهده گردید که مقدار حرارت میانه هوا یا که حرارت روزانه هوا در ناحیه‌های کوهی تا 40 گرادوس گرم شد که سال‌های گذشته چنین وضع باد هوا مشاهده نگردیده بود. اگر از روی مشاهده‌ها در فصل تیر ماه مقایسه نماییم، یعنی که سال از همه گرمترین ماه نوامبر سال 2023 می باشد که در شهر دوشنبه حرارت هوا تا 26-27 درجه گرم شد، اما از ماه خشکترین باشد در سال 2025 مشاهده کردید که نسبت به سالهای گذشته اگر سالهای پیش سال 2017 مقدار بارشات از روی فایز 41% را از معیار اقلیمی تشکیل داد، سال 2025 باشد تنها 30% را در معیار اقلیمی تشکیل داد که این از معیار اقلیمی به نهایت پست مشاهده می گردد. اگر مقایسه با سرشوی
زمستانی سالهای گذشته بینیم. سال 2024 ماه دکبر دهه اول علاقه در جمهوری و حتی در خود شهر دوشنبه 10 میلیمتر باران باریده بود. اما امسال باشد حرارت شبانه هوا نسبتا پست، یعنی در شهر دوشنبه 1 درجه خنک مشاهده گردید. اما هوای روزانه باشد کم ابر و ببارش مشاهده گردید که نسبت به سال گذشته به نهایت فرق کننده می باشد. در شهر دوشنبه 8 دکبر سال 2024 8 سانتی متر برف باریده بود. این سال تنها باریدن باران‌های کوتاه، یعنی حرارت هوا نسبتا گرمتر مشاهده می گردد که نسبت به سال گذشته دهه اول ماه دکبر نیز گرم مشاهده خواهد گشت. ماه دکبر سال روان در همه دریاهای جمهوری تاجیکستان کاهش یابی آب پیشگویی می شود و نسبت به معیار بسیار ساله در حدود جمهوری تاجیکستان ماه دکبر آب کمتر به چشم می رسد. سبب‌های اساسی کم شدن ذخیره‌های آب، این کم بودن بارشات اساساً در نمود باران و برف می باشد. تیرمایی که خشک آمد سبب اساسی کم شدن بارشات یا سطح پست شدن آب‌های دریاها نیز کم می شود. برای اشتراک در برنامه و ابراز اندیشه ها به شما میnnadorӣ بیان میکنیم. 98% نیروی برق در تاجیکستان در نیروگاه‌های برق آبی استحصال می شود و خشکسالی های پی در هم و کم‌آبی، نباریدن باران و در مجموع تغییریابی اقلیم با کم شدن استحصال نیروی برق سبب گشته است. در این حالت ما باید با مطابق شوی صرفه‌جویی نیروی برق و با منبع‌های دیگری انرژی رو بیاریم. تشکر ظفر. سокинону соҳибкорони ҷамоати деҳоти даҳнаи шаҳри Кӯлоб азм доранд ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳҳои маҳаллии байни деҳаҳоро пурра мунфарҷ кунанд. то кунун 20 километр роҳҳои байни 5 деҳа пурра мунфарҷ карда шуда, корҳо дар ин самт муташаккилона идома доранд. гузориши ҳамкоронамон. дар шаҳру деҳоти Кӯлоб бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр вусъати тадбирҳои ободонӣ ҷиҳати таҳкими инфрасохтори деҳот, роҳҳои маҳаллӣ пурра аз навсозӣ карда мешаванд. чунин иқдоми некро сокинони деҳаи танёли ҷамоати деҳоти Даҳана низ рӯйдаст гирифтанду ба корҳои ободонӣ камари ҳимат бастаанд. дар навбати аввал кӯчаҳоро тахту ҳамвор карда шағалу рег мерезанд ва барои асфалтпӯш кардан омода месозанд. гурӯҳи дигари сокинони ташаббускор бо истифода аз техникаҳои соҳавии роҳсозӣ ба асфалтпӯш кардани роҳҳо машғуланд ки аллакай як қисмати роҳҳоро таъмир карданд. мо иқдом гирифтем ки зиёда аз 25 километри роҳи асосие ки роҳи Хонобод Даҳана Кӯлобро пайваст мекунад асфалтпӯш намоянд. аллакай 80% дар ин самт корҳо ба анҷом расонида шудааст. инчунин мо бошандагони деҳа дастури супоришаи сарвари давлатро ба инобат гирифта бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии шаҳри Кӯлоб дастаҷамона зиёда аз 2350 метри ҳудуди деҳаи худро асфалтпӯш намоем. маврид ба зикр аст ки аз рӯи маълумоти масъулони соҳа дар марҳилаи аввал 7 деҳаи ин ҷамоат ки 25 километр роҳро дар бар мегирад, ки аз ин 20 километр роҳҳои байни деҳаҳо пурра таъмир гардида 5 деҳа пурра асфалтпӯш карда шудааст. дар ҳудуди ҷамоати мазкур 20 деҳа мавҷуд аст ки тибқи маълумоти масъулон бояд роҳҳои байни ҳамаи деҳаҳо асфалтпӯш карда шавад. бояд гуфт ки мунфарҷ гардидани роҳҳои ҳамаи деҳаҳои ҷамоати деҳоти Даҳана аз ҷониби соҳибкорону сокинон маҳз самараи истиқлолияти комили кишвар ва дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дониста мешавад. баъди мунфарҷ гардидани роҳҳо чароғон кардани кӯчаҳо низ дар назар дошта шудааст ки ин тадбир дар оянда мушкилоти чандинсолаи сокинонро бартараф месозад. раҳматалӣ Назри, Эраҷ Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. имсол дар вилояти Суғд ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ баробари иҷрои дигар тадбирҳои муҳими созандагӣ раванди мунфарҷ намудани роҳҳои маҳаллӣ вусъат ёфт. ин тадбири муҳим асосан бо саҳми соҳибкорону аҳолӣ амалӣ гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон.
ташаббус ва иқдомҳои роҳсозӣ дар вилояти Соғд натиҷаи корҳо назаррас ва намунаи ибрат аст. Зеро ҳамасола мардуми заҳматпешаю бунёдкори вилоят дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон садҳо километр роҳҳои ҳудуди шаҳру ноҳияҳоро мутобиқ ба меъёру талаботи пешбинишуда ва бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ пурра мунфарш намуда бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободониро дар муттаҳидию сарҷамъӣ бо сатҳу сифати баланд амалӣ менамоянд. имсол дар баробари иҷрои дигар тадбирҳои муҳими созандагӣ раванди мунфарш намудани роҳҳои мошингард дар 18 шаҳру ноҳияи вилоят вусъат ёфта нишондоди корҳои иҷрошуда қобили ситоиш ва намунаи ибрат аст. тибқи маълумот дар давоми соли равон бо саҳмгузории бевоситаи аҳолии меҳанпараст ва хайрхоҳу саховатпешаи вилоят ки ободкорию созандагиро пеша намуданд ва барои фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ талоши бештар доранд, зиёда аз 750 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта пурра мунфарш карда шуд. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 100 километр зиёд аст. дар мунфаршкунии роҳҳо соҳибкорон ва аҳолии шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Конибодом, Ҷаббор Расулов, Ашт, Спитамен, Панҷакент ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пешсафанд. дар соли 2025 тибқи нақшае ки аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокими давлатии шаҳри Хуҷанд ба мо пешниҳод карда шудааст, таъмири мунфаршкунии 50 километр роҳҳои дохили шаҳрӣ мебошад ки дар ҳамин рӯз зиёда аз 46 километр роҳҳо таъмири мунфарш карда шудааст ки аз он 15 километр аз тарафи соҳибкор бо дастгирии соҳибкорон ба иҷро расонда шудааст. ин тадбири муҳим асосан дар вилоят аз ҷониби нафароне амалӣ карда мешавад ки қаблан нияти сафари ҳаҷ доштанд, аммо бо дарки он ки саҳмгузорӣ дар ободонии диёр савоби бештар дорад, садҳо нафар сокинони худогоҳу хештаншинос ба хотири беҳдошти рӯзгори мардум корҳои созандагию бунёдкориро амалӣ менамоянд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Соғд, Ахбор. ободонию созандагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти ҷавкандаки шаҳри Истаравшан бо маром идома дорад. феълан бо қомат афрохтани иншооти маорифу тандурустӣ ва варзишиву хизматрасонӣ инфрасохтори деҳот мукаммал гардида, бо ин васила сатҳи зиндагии сокинон беҳтар мешавад. гузориш дар ин хусус. истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати хиратмандонаву ободгаронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард ки шароити кору фаъолият ба сокинон ва инфрасохтор дар деҳотҷойҳо беҳтар гардад. ҳамин аст ки бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Ҷавкандак иборат аз 59 банд нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ таҳия карда шуда то имрӯз профайли ташкили чорабиниҳои ободонию созандагӣ зиёда аз 50 иншооти сатҳи мухталиф бунёду аз навсозии мукаммал гардида, даҳҳо сокини бешуғли деҳот бо ҷои кори доимӣ ва мавсимӣ фаро гирифта шудаанд. боиси фараҳмандист ки имрӯз мушкилоти ҷойдоштаи аҳолии деҳаи Ҷавкандак бо қоматафрозии маркази фарҳангӣ бо номи Бобо Ғайбулло осон гардид. маркази хизматрасонии мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ибодулло Муъминзода тибқи меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ бунёд гардида, пас аз ба истифода додани он беш аз 10 нафар сокини бешуғли деҳаи Ҷавкандаки ҷамоати деҳоти Ҷавкандак бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. қайд гардид ки иқдоми бунёди маркази фарҳангӣ дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба шумор рафта тӯҳфаи арзишманд ба сокинон дониста мешавад. дар доираи ободониҳои ҷашнӣ дар деҳаи Ҷавкандак бо иқдоми гурӯҳи соҳибкорон рамзи даромадгоҳи деҳа мавриди истифода қарор гирифт. иншооти мазкур бо тарҳу услуби муосир бунёд гардида, илова бар ин дар доираи истиқбол аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 деҳаи Ҷавкандак варзишгоҳи болопӯш мавриди истифода қарор гирифт. ин иқдом бо ташаббус ва дастгириҳои кумитаи падарону модарони муассиса ва харҷи зиёда аз 400 000 сомонӣ амалӣ гардидааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти соҳаи варзиш, хонандагон имкон доранд ки дар ҳамаи фаслҳои сол аз он ба таври васеъ истифода намоянд. алҳол дар деҳаи Ҷавкандак бо иқдоми соҳибкори маҳаллӣ Ҳасанхон Мукаррамов сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 бо маром идома дорад. иншооти соҳаи маориф
маориф аз 3 ошона иборат буда барои 480 нафар дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. имрӯзҳо аҳолӣ аҳлу тифоқ ва соҳибкорони ватандӯсти ҷамоати деҳоти ҷавкандак ҷаҳди комил доранд ки ҷашни бузурги 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовезҳои муносиб истиқбол гиранд. фирдавс умарзода, мазбут бовозода, орзу маъруфзода, шаҳри Саравшан, Ахбор. ҷиҳати фаровон ҳосилӣ ва бо намӣ таъмин намудани заминҳои киштшаванда дар мавсими нави кишт дар ноҳияи дӯстӣ тадбирҳои лозима ба роҳ монда мешавад. Бо ин мақсад имрӯз корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби масъулини бахши кишоварзии ноҳия ва мутахассисони институти хокшиносии Академияи илмҳои кишоварзии мамлакат бо хоҷагидорони ҷамоати шаҳраки ҷиликӯли ноҳияи дӯстӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. тадбири муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ин яхобонӣ мебошад ки ба захиракунии намӣ нез кардани ҳашароту зараррасонҳо, ҳар гуна касалиҳо ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ замина мегузорад. аз ин рӯ олимони соҳаи кишоварзӣ тавсия медиҳанд ки дар ин вазъ ҳарчи бештар обшӯйкунии заминҳои кишаванда ва обонии захиравиро пайваста ба роҳ монанд. бо иштироки намоянда аз институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, кишоварзону саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи дӯстӣ дар ҷамоати деҳоти ҷиликӯл семинар-машварати саҳроӣ дар мавзӯи пас намудани обҳои зеризаминӣ, обшӯйкунӣ ва яхобмонии заминҳои шуршуда дар вазъияти тағйирёбии иқлим баргузор гардид. имсол мана боду ҳаво бисёр хушк омада 5-6 моҳ аст ки ягон боришот нашуда истодааст. барои мин дар заминҳои киштӣ маҳсулотҳои кишоварзӣ гузаронида мешавад. бояд захираи об дар чуқури 2 метр бояд захира шавад. барои мин ҳозир тасмим гирифтем ки дар хоҷагиҳо яхобмонӣ, обшӯйкунии заминҳо бештар ба роҳ монда шавад. бо мақсади сари вақт анҷом додани ин тадбири муҳими агротехникӣ бо дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои хоҷагидорон то мавсими яхобмонӣ оби полезӣ ба таври ройгон дода мешавад ки ин дастгирӣ боиси рӯҳбаландии кишоварзон гардидааст. бо ҷалби олимони институти хокшиносии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз мо семинар дар хоҷагии деҳқонӣ Телман гузаронда истодаем. бинобар сабаби хушксолӣ омадан дар соли 2025 чораҳои агротехникиро дар ин ҷо дида истодаем. мо дар ин хоҷагӣ обшӯйкунии заминҳо ва додани обҳои захиравиро ба роҳ монда истодаем. инчунин дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраки деҳоти ноҳияи дӯстӣ ҳамин тавсияҳо дода мешавад ки дар фасли тирамоҳ то боридани боронҳо мо ин маъракаро мо бояд ба анҷом расонем. дар рафти чорабинӣ таъкид шуд ки дар шароити беборишӣ ва хушк омадани обу ҳаво кишоварзонро мебояд аз роҳу усулҳои муосиру манфиатбахши кишту парвариш истифода карда ба талафёбии маҳсулоти истеҳсолшаванда роҳ надиҳанд. мутахассисон яхобмонии заминҳои кишавандаро дар ин шабу рӯз ба манфиати кор дониста таи чанд рӯзи охир бо хоҷагидорони ноҳияи дӯстӣ дар ҳама ҷамоатҳои деҳоти он раванди ин тадбирро вусъат бахшида истодаанд. пеш аз оне ки дар заминҳои шуршуда обшӯйкуниро ба роҳ монем, албатта бояд ки хати заҳбру заҳкашҳоро дар чуқури лоиҳавӣ на камтар аз 6 метр дутарафа бояд ки тоза намоем. баъд аз он бояд ки мо чорабинии обшӯйкунии заминҳои шуршударо ба роҳ монем ва таркиби механикии хокҳои хоҷагӣ гилхоки сабук мебошанд ва мо дар ин ҷо бо меъёри 3,5 метри кубӣ дуюм шабонарӯз ҳаст ки обшӯйкуниро ба роҳ монда истодаем. вақте ки таркиби механикии хок вазмин бошад, агар мо меъёри обшӯйкунии заминҳоро то 4,5 то 6,000 метри кубӣ ба роҳ мемонем. дигар омили фаровонҳосилӣ ин тоза кардани заҳбуру заҳкаш ба мавсими нави кишт ва гузарондани шудгори босифати замин маҳсуб меёбад. дар ноҳияи дӯстӣ тамоми дастгоҳҳои обкашӣ аз таъмир бароварда шуда, каналу дигар шабакаҳои обрасон барои таъмини об омода мебошанд. айни замон дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия баробари холӣ гардидани заминҳо аз ҳосили пахта хоҷагидорон тавассути техникаҳои тасмачарх шудгори босифат гузаронида истодаанд. ин тарзи шудгор ба чуқурии на кам аз 40 сантиметр намиро таъмин намуда баҳри гирифтани ҳосили дилхоҳ аз ин қидаҳо заминаи мусоид фароҳам меоварад. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, ноҳияи дӯстӣ, Ахбор.
хоҷагидорони ноҳияи Ёвон тибқи дурнамо имсол бояд дар соҳати 380 гектар кишти барвақтии картошка гузаронанд ки дар ин самт корҳо идома дорад. ҳамзамон дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия раванди шудгор тавассути тракторҳои тасмачарх бо маром идома дорад. гузориши ҳамкоронамон идомабахши ҳамин мавзӯст. барои мондани риояи дурусти агротехникаи кишту парвариш, интихоби навъҳои хушсифати тухмӣ, обу ғизодиҳии саривақтӣ ба гирифтани ҳосили фаровон мусоидат менамояд. анҷоми ин тадбир тавассути техникаи махсуси соҳа низ аз омилҳои манфиатбори картошкапарварӣ маҳсуб меёбад. тавре зикр шуд, тухмии картошкаи навъи масчо ба иқлими ноҳияи Ёвон мутобиқ буда, ҳар сол кишоварзон аз он истифода карда, дар натиҷаи ба даст овардани ҳосили фаровон дар таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо ин навъи маҳсулоти серталабот ҳиссаи муносиб мегузоранд. То ба имрӯз дар ноҳияи Ёвон қариб 21 гектар кишти картошка ки гузаронда шуд ки ин ҳам бошад 5% дурнаморо ташкил медиҳад. Аллакай имрӯз мо дар ҳудуди ҷамоати Чоргӯ тавассути техникаи картошкашиноник, яъне картошкаро бо шурӯъ кардем. дар рӯзҳои оптималӣ бояд мо ҳамун дурнамое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне пешбинӣ шудааст, мо бояд бароем. Минбаъд низ раванди кишти картошка тавассути техникаи махсуси соҳа дар дигар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ба роҳ монда мешавад. зеро ин тадбир кори хоҷагидоронро осон, вазъи мелиоративии заминро беҳтар ва дар маҷмӯъ дар фаровонии ҳосил мусоидат менамояд. гарчанде дар қисмате аз хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия кишти картошкаву дигар зироатҳо ҷараён дорад, дар хоҷагиҳои деҳқонии пахтакор бошад, раванди тахту ҳамворкуниву шудгори босифат тавассути тракторҳои тасмачарх бо маром идома дорад. ин мавсим тадбири мазкур дар ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳия оғоз бахшида шуда, майдони аз ҳосил холӣ гаштаро шудгори босифат гузаронида, заминҳоро барои кишти баҳории пахта омода намуда истодаанд. яке аз омилҳои баландҳосилӣ ин шудгори босифат мешавад ва шудгори босифат тавассути техникаи тасмачарх босифат гузаронда мешавад, зеро техникаи тасмачарх вазнро дар тамоми замин якнавох тақсим мекунанд ва боиси зиёд сум нагардидани қабати хок мешаванд ки ва метавонад решаи зироат ба қабати замин рафта хуб нашонамой ёфта зироат ҳосили фаровон диҳад. тракторе ки шумо мушоҳида карда истодааст зиёда аз 30-35 сантиметр шудгор намуда истодааст. масъулон иброз медоранд ки маҳз шудгори босифати замин тавассути техникаҳои тасмачарх имкон фароҳам овардааст ки пахтакорони ноҳия бо рӯёнидани ҳосили фаровон ҳамасола дар миқёси ҷумҳурӣ аз аввалинҳо шуда дурнамои истеҳсолии картошкаро таъмин менамоянд. ҳамзамон шудгори амиқ тавассути ин техникаҳо имкон медиҳад ки ғизоҳои минералӣ ва маводи ғизобахши хок дар сатҳи зарурӣ нигоҳ дошта шавад, ки ин ба нашъунамо ва ҳосили баланди зироат мусоидат менамояд. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, Давлати Файзулло, ноҳияи Ёвон, Ахбор. дар ноҳияи Тоҷикобод шудгори заминҳои мавриди кишт ҷараён дорад ки ҳадаф аз он иҷрои дурнамо ва замина гузоштан барои афзоиши майдони кишти картошка дар соли оянда мебошад. гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи Тоҷикобод. дар ноҳияи Тоҷикобод бо анҷоми ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишоварзӣ маъракаи шудгори заминҳо оғоз гардид. барои дар муҳлати пешбинишуда анҷом додани шудгори заминҳо ситоди ноҳиявӣ фаъолият дошта, техникаҳои маркази хизматрасонӣ дар маҳалбудаи идораи ҷумҳуриявии агролизинг ва соҳибкорони маҳаллӣ ба ҷамоатҳои деҳот вобаста шуданд то шудгори заминҳо дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд анҷом дода шавад. шудгори заминҳо асосан бо тавсияи олимони соҳа барои кишти картошка дар соли оянда пешбинӣ шудааст. ин аст ки бо истифода аз техникаҳои тасмачарх заминҳои барои кишти муайяншуда дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳот хушсифат шудгор карда мешаванд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ истеҳсоли картошка 29800 тонна ҷамъоварӣ шудааст ки аз ин барои кишти соли оянда зиёда аз 2800 тонна захира шудагӣ барои сохтори кишоварзӣ ва қисми дигарашонро ба фурӯш бароварда, як қисми дигарашон барои эҳтиёҷоти худ аҳолӣ дар амборхонаҳо захира намудаанд. дар ноҳия 3 сардхона мавҷуд мебошад ки дар онҳо зиёда аз 300 тонна
себ ва нок захира карда шудааст. кишоварзӣ яке аз соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи тоҷикобод ба шумор рафта, аҳли заҳмати ҳар як хоҷагӣ аз заминҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода мебаранд то ба афзоиши майдони кишт ва зиёд шудани истеҳсоли маҳсулот ноил шаванд. зеро дар шароити кӯҳистон ягона воситаи пешбарандаи рӯзгори мардум ва сарчашмаи даромад аз соҳаи кишоварзӣ мебошад. ин аст ки дар ноҳия ҷиҳати афзоиш додани майдони кишт зиёда аз 4000 тонна тухми хушсифати картошка дар амборҳо мавҷуд мебошад ки захираи маҳсулот метавонад барои дурнамои соли оянда мусоидат намояд. дар ин радиф бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ дар раванди барномаҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон каналҳои хуҷорӣ пурра аз навсозӣ шуда истоданд то дар соли оянда аҳли заҳмати хоҷагиҳо тавонанд майдони кишти зироатҳоро афзоиш диҳанд, зеро мушкилоти оби полезӣ пурра бартараф мегардад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи тоҷикобод. дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон конференсияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони дастовардҳо ва дурнамои рушди илм ва таҳсилоти тиббӣ дар тоҷикистон баргузор гардид ки дар он навгониҳо ва дастовардҳои табибони кишвар дар самтҳои гуногун мавриди баррасӣ ва муҳокимаронӣ қарор гирифта ҷиҳати ҳарчи бештар ҷорӣ намудани усулҳои нави ташхису табобат дар минтақаҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар низ ҳавасмандӣ зоҳир карда шуд. гузориши ҳамкорони мо. дастовардҳо ва дурнамои рушди илм ва таҳсилоти тиббӣ дар тоҷикистон таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки дар он масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара, намояндагон аз академияи миллии илмҳои тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарони чанде аз муассисаҳои тиббию табобатии ҷумҳурӣ, мутахассисони соҳавӣ, ҳайати профессорону омӯзгорон ва доираи васеъи донишҷӯёни донишгоҳи мазкур иштирок доштанд. иброз гардид ки баргузории ин гуна ҳамоишҳо баҳри табодули таҷриба ва омӯхтани навгониҳои соҳа миёни мутахассисони ин ниҳод мусоидаткунанда буда ворид намудани усулҳои нави ташхису табобат яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи тандурустии кишвар ба ҳисоб меравад. ҳамчунин гуфта шуд ки илму олим дар ҳама давру замон қувваи пешбарандаи давлату ҷомеа буда солҳои соҳибистиқлолӣ бо роҳбарии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон олимони тоҷик дар рушди илм мақоми калидиро соҳиб гардиданд ва ҷиҳати дар амал татбиқ намудани натиҷаҳои корҳои илмӣ ва ворид намудани технологияи инноватсионӣ кору пайкор доранд. мавриди зикр аст ки соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалиндараҷаи сиёсати иҷтимоии давлатии тоҷикистон ба шумор рафта давоми қариб 3 даҳсолаи охир ба маротиб рушд менамояд. тибқи таҳлилҳои оморӣ соли 1991 замоне ки мо ба истиқлолияти давлатӣ даст ёфтем дар кишвар ҳамагӣ 2862 муассисаи соҳаи тандурустӣ фаъолият дошт. ин шумора дар зарфи 34 соли соҳибистиқлолӣ тақрибан 2 маротиба зиёд гардида, инчунин дар ин давра зиёда аз 270 санади меъёриву ҳуқуқӣ, барномаву стратегияҳо қабул ва амалӣ гардиданд. Вот такие научные конференции, дискуссии, которые проходят на этих конференциях, секционные заседания, все это свидетельствует о том, что мы укрепляем крылья нашей души, то есть наши знания. Все свидетельствует о том, мотивирует и студентов, и преподавателей заниматься наукой и учиться только на хорошо и отлично, чтобы стать прекрасными врачами. дар идомаи ҳамоиши дастовардҳо ва дурнамои рушди илм ва таҳсилоти тиббӣ дар тоҷикистон устодони шинохтаи соҳа аз дохил ва хориҷи кишвар бо маърузаҳои худ дар мавзӯъҳои истифодаи зеҳни сунъӣ дар раванди омӯзиши донишҷӯёни муассисаҳои олии таълимии тиббӣ, имконот ва мушкилот, асосҳои беҳтарсозии кӯмаки дорусозӣ ба беморони бемориҳои дилу рагҳои хунгард, қонунҳои ба танзимдарории маводи дороворӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, асосҳои назариявӣ ва амалии технологияи маводи доругии растанигӣ ва амсоли инҳо баромадҳои пурмуҳтаво намуданд. имрӯзҳо ман шоҳиди рушди босуръати илми тоҷик, барномаҳои пешрафтаи таълимӣ,
тадбирҳои қатъӣ оид ба мубориза бо бемориҳои музмин ва қадамҳои далерона дар соҳаи тандурустии рақамӣ гардида истоданд. конфронси имрӯза ки комёбиҳо ва дурнамои илми тиб дар тоҷикистонро дар бар гирифтааст бисёр муҳим ва саривақтӣ мебошад. ҳамин тавр ҳамоиши илмии мазкур дар 14 бахш идома ёфта дар охир дастаи ҳунарии дурахшони донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ва дигар сарояндагони кишвар бо суруду тарона ва рақсу саҳнаҳои ҷолиб ки тараннумгари меҳру садоқат ба ватан буд хотири иштирокчиёнро болида гардониданд. омӯзиши арзишҳои олимпӣ таҳти чунин унвон дар шаҳри Душанбе бо ҷалби иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ ва масъулини соҳа чорабинии маърифати тарғиботӣ доир гардид. имрӯз дар мамлакат ба соҳаи варзиш афзалият дода шуда бо такя ба имконот дастовардҳои беназир ба қайд гирифта мешаванд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф. муаррифии дастовард ва муваффақиятҳои варзишӣ дар заминаи эълони тадбири муҳими соҳавӣ омӯзиши арзишҳои олимпӣ чорабиниҳои оммавӣ роҳандозӣ мешаванд. инак дар нахуст тадбир ки бо иштироки роҳбарияти кумитаи ҷавонон ва варзиш, кумитаи миллии олимпии тоҷикистон, намояндагони кумитаи байналмилалии олимпӣ ва кумитаи паралимпии тоҷикистон доир гардид, муҳимтарин мавзӯъҳо аз ҷумла боз ҳам афзунтар намудани дастовардҳо баррасӣ гардид. чорабинӣ дар муассисаи таҳсисоти миёнаи умумии рақами 19 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуда дастовардҳои варзишии тарбият гирандагони ин муассиса низ намоиш дода шуд. мо хурсандӣ мекунем ва ифтихор дорем аз он ки дар ин як муҳлати кӯтоҳ дар даврони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тавонист ки дар баландтарин қулаи варзиш яъне бозиҳои олимпӣ 7 медалро аз ҷумла медали тиллои бозиҳои олимпиро касб кардаем. чорабинӣ дар муассисаи таҳсисоти миёнаи умумии рақами 19 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуда дастовардҳои варзишии тарбиятгирандагони ин муассиса низ намоиш дода шуд. дар заминаи тадбири омӯзиши арзишҳои олимпӣ бо ҳузури иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ вохӯрии пуршукӯҳ доир гардида барои хонандагон ва варзишгарону мураббиён доир ба мавзӯъ маърузаҳо карда шуд. зикр гардид ки соҳаи варзиш дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо таваҷҷӯҳ ва ҳидоятҳои махсуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушд намуда варзишгарони тоҷик ба дастовардҳои беназир ноил гардиданд. бо истифода аз имконоти муосири муҳайё шуда варзишгарони мамлакат пайваста парчами тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ парафшон менамоянд. танҳо соли 2025 варзишгарони тоҷикистон аз чорабиниҳои сатҳи байналмилалии варзишӣ 480 медал ба даст оварданд. намояндаи кумитаи байналмилалии олимпӣ Анфиса Касьянова иброз намуд ки шаҳри Душанбе дар солҳои охир дар самти ташкили инфраструктураи варзишӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ба таври назаррас пешравӣ намудааст. алалхусус таҳти роҳбарӣ ва иқдомҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пойтахти Тоҷикистон ба маркази муҳими варзишӣ табдил ёфта барои варзишгарон ва аҳолӣ имкониятҳои васеъ фароҳам оварда шудааст. таъкид гардид ки имрӯз дар кишвар барои баргузории чорабиниҳои сатҳи баланди варзишӣ имконот ва шароити муосир муҳайё буда бо истифода аз заминаи воқеии тамрину такмили маҳорат варзишгарони кишвар ба музаффариятҳо ноил мегарданд. дар ин замина намояндагони кумитаи байналмилалии олимпӣ дурнамои соҳаи варзишро дар ҷумҳурии Тоҷикистон нек арзёбӣ намуда дастовардҳои соҳавиро беназир унвон карданд. арзишҳои олимпӣ дӯстӣ, эҳтиром ва комилгардонӣ барои рушди насли наврас нақши назаррас дорад. ин омил воситаи тарбия ва ташаккули шахсият унвон гардида он барои рушди ҷомеаи солим, созанда ва муттаҳид аҳамияти бузург дорад. омӯзиши арзишҳои олимпӣ дар баробари ҷалби ҷавонон ба варзиш ҳамзамон барои ташаккули шахсияти комил бо фарҳанг ва таҳкими эҳтироми мутақобила замина мегузорад. бо мақсади болоравии сатҳи саводнокии молиявии ҷавонон, рушди малакаҳои таҳлилию амалӣ ва омодагии касбии мутахассисони оянда дар шаҳри Душанбе, олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ оғоз гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявии донишҷӯён, рушди малакаҳои таҳлилию амалӣ ва омодагии касбии мутахассисони оянда дар донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон олимпиадаи ҷумҳуриявии маърифат ва амнияти молиявӣ оғоз гардид. олимпиада аз рӯи ду номинатсия амнияти молиявӣ ва маърифати молиявӣ иборат буда дар миёни донишҷӯён ва магистрантони
20 донишгоҳ ва донишкадаҳои олии кишвар баргузор мегардад. Дар оғози олимпиада намояндагони ширкатҳои суғуртавӣ ва бонкҳои кишвар иштирок намуданд. озмуни мазкур бо мақсади баланд бардоштани маърифати молиявии шаҳрвандон ва рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ равона гардидааст. озмуни ҷумҳуриявӣ равона шудааст ба баланд бардоштани саводнокии молиявӣ, маърифати молиявии мардуми тоҷикистон, чунки дар замони рақамикунонии иқтисодиёт, дар замони истифодаи зеҳни сунъӣ мо бештару бештар бояд ки ба равандҳои ҳозираи ҷаҳонӣ мутобиқ шавем, пайваста чунин чорабиниҳоро гузаронем ва ҳарчи бештару бештар мардуми тоҷикистонро бо хизматрасониҳои низоми бонкҳои тоҷикистон ва сохторҳои дигаре ки дар ин самт фаъолият мекунанд ошно созем. олимпиадаи ҷумҳуриявӣ маърифат ва амнияти молиявӣ дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ равона гардидааст. ташаккул додани маърифати молиявии шаҳрвандон ва баланд бардоштани фарҳанги амнияти молиявӣ яке аз омилҳои асосии татбиқи самаранокии сиёсати буҷетӣ аз ҷумла дар масъалаи гузариш ба низоми пардохти ғайринақдӣ барои ноил гардидан ба устувории молиявии давлат ва рушди иқтисодӣ нақши муҳим дорад. баланд бардоштани саводнокии молиявии фардӣ барои қабули қарорҳои оқилона ки ба субот ва рушди молиявӣ оварда мерасонад имкониятҳои мусоид фароҳам меорад. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имконияти технологияи рақамӣ дар иқтисодиёт солҳои 2025-2030 дар Тоҷикистон солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон шудааст. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар марҳилаи нави тараққиёти мамлакат таъмини рушди бо низоми зеҳни сунъӣ, рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ ва технологияи инноватсионӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи давлат буда, дар як муддати кӯтоҳ бо ташаббус ва дастгириҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон заминаҳои инфрасохтори иқтисоди рақамӣ ва асосҳои ҳуқуқии соҳа ташкилу тақвият ёфтанд. Инфрасохтори рақамӣ рушди марказҳои коркарди маълумот ва таъсиси махзани мукаммали миллии маълумот инкишоф ёфта, рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ба роҳ монда мешавад. Сармояи инсонӣ бо роҳи омӯзиш ва бозомӯзии кадрҳо доир ба технологияи иттилоотӣ дар дохил ва хориҷи кишвар рушд ёфта, маърифати истифодаи технологияи рақамӣ баланд бардошта мешавад. дар ин баробар истифодаи васеъи зеҳни сунъӣ дар пешниҳоди хизматрасониҳо ва низоми ба қайдгирии давлатӣ ҷорӣ гардида, амнияти киберии махзанҳои маълумот таъмин мегардад. ҳамчунин соҳибкории рақамӣ ва рушди савдои электронӣ ташаккул меёбад. дар коллеҷи техникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ бахшида ба солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия бо иштироки олимону коршиносони Тоҷикистон, Федератсияи Русия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Узбекистон конфронси илмии амалӣ таҳти унвони афзалиятҳои рақамикунонии иқтисодиёт дар ташаккули муносибатҳои молиявӣ баргузор гардид. таъкид шуд ки дар шароити ҷаҳонишавии муносибатҳои иқтисодӣ вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад, зеро ҷараёни ҷаҳонишавӣ таъсири амиқи худро дар ин самт гузошта, марҳила ба марҳила гузариш ба ин самтро талаб дорад. дар идомаи ҳамоиш вобаста ба рақамикунонии иқтисодиёт, рушди иқтисоди рақамӣ, такмили низоми молиявӣ ва баланд бардоштани саводнокии рақамии мутахассисон ва дигар мавзӯъҳои мубрам маърузаҳо пешниҳод гардид. рақамикунонӣ яке аз омилҳои асосии рушди устувор ва рақобатпазирии иқтисоди миллӣ ба ҳисоб рафта, платформаҳои рақамӣ, технологияи молиявӣ ва дигар дастовардҳои илмӣ имкониятҳои навро барои рушди иқтисод фароҳам овардааст. дар ин раванд такмили саводнокии молиявӣ ва донишҳои рақамии омӯзгорону мутахассисон муҳим арзёбӣ мегардад. баргузории чунин чорабиниҳои байналмилалӣ ба таҳкими робитаҳои илмӣ, табодули таҷриба ва муаррифии дастовардҳои илмӣ байни олимони тоҷик ва дигар кишварҳо мусоидат менамояд. номзад ба мансаби дабири кулли созмони милали муттаҳид барои нахустин бор метавонад зан бошад. дар қисми ҷанубу шарқии Колумбия бошад таркиши вулқони пуррасе оғоз ёфт.
طولی یکچند روز آخر بارش شدید باران و ژاله به یکچند مضافات افریقای جنوبی ضربه زد. شرح پوره خبرها. бориши барфҳои бесобиқа дар як қатор штатҳои иёлоти муттаҳидаи америка мушкилоти ҷиддиро ба бор овард. ҳавои номусоид бештар ба штатҳои қисми ғарбӣ зарба зада, дар баъзе минтақаҳо миқдори бориши барф ба рекордҳои 70 соли охир баробар шудааст. дар саросари кишвар ҳазорон парвозҳо қад ва ё ба таъхир гузошта шуданд. танҳо дар рӯзҳои истироҳат дар фурудгоҳҳои Чикаго, Нью-Йорк, Миннеаполис, Бостон ва Детройт тақрибан 3000 парвоз лағв гардиданд. дар роҳҳои нақлиётгар вазъ ҳанӯз ҳам печида боқӣ мемонад. дар иёлоти Индиана аз сабаби яхбандии роҳҳо 45 воситаи нақлиёт дар як вақт ба ҳам бархӯрданд. ба гуфтаи ҳукуматдорони маҳаллӣ, дар пай садамаҳо талафотҳои ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. роҳ дар як муддат пурра баста шуда, садҳо ронанда ва мусофирон дар канори роҳ мунтазири расидани кӯмак монданд. синоптикон ҳушдор медиҳанд, ки ин мавҷи нави барфу боришот ба самти соҳили Атлантик ҳаракат мекунад. дар рӯзҳои наздик қабати нави барф ва шамолҳои сахт дар чанд минтақаи шарқии кишвар аз эҳтимол дур нест. мувофиқи таҳлили пурраи илми муосир дар зери тағйирёбии иқлим, пиряхҳои ҷаҳон аз ҳарвақта зудтар об мешаванд. пиряхҳо барои миллионҳо одамон дар саросари ҷаҳон ҳамчун манбаи оби тоза хизмат мекунанд ва оби кофӣ ҷамъ мекунанд, то сатҳи уқёнусҳои ҷаҳонро баланд бардоранд. аммо аз аввали аср онҳо беш аз 6500 миллиард тонна ё 5% яхҳои худро аз даст додаанд. тақрибан дар 10 солаи охир талафоти пиряхҳо нисбат ба солҳои 2000 то 2011 беш аз 3/1 ҳиссаи онҳоро ташкил медиҳад. тадқиқот зиёда аз 230 арзёбии минтақавиро, ки аз ҷониби 35 гурӯҳи тадқиқотӣ дар саросари ҷаҳон анҷом дода шудаанд, муттаҳид кард ва ба олимон имкон дод, ки боз ҳам бештар бубинанд, ки пиряхҳо то чӣ андоза зуд об мешаванд ва онҳо дар оянда чӣ гуна рушд хоҳанд кард. пиряхҳо нишондиҳандаҳои бузурги тағйирёбии иқлим мебошанд. дар иқлими устувор онҳо тақрибан як андоза боқӣ мемонанд ва ҳангоми боридани барф тақрибан ҳамон қадар ях мегиранд, ки ҳангоми обшавӣ аз даст медиҳанд. аммо пиряхҳо дар тӯли 20 соли охир амалан дар ҳама ҷо коҳиш ёфтаанд, зеро ҳарорат аз ҳисоби фаъолияти инсон, асосан аз ҳисоби сӯзонидани сӯзишвории истихроҷшаванда баланд гаштааст. атоли як ҳафта боз инҷониб кишварҳои осиёи ҷанубу шарқӣ зери ҳодисаи бузурги офатҳои табиӣ қарор доранд. ин минтақа давоми чанд рӯзи охир зери зарбаи тӯфони тропикии Синьяр қарор гирифтааст, ки боронҳои шадид, ярчҳои харобиовар ва тӯфонҳои пурқувватро ба бор овардааст. табқи маълумоти ҳукуматдорон, шумораи ҳалокшудагон аз 600 нафар гузашта, зиёда аз садҳо нафари дигар то ҳол бедарак мебошанд. гуфта мешавад, ки офати табиӣ аз ҳама бештар ба ҷазираи Суматраи Индонезия зарари ҷиддӣ расонидааст. дар ин минтақа ҳазорҳо бинои истиқомати зери об монда, роҳҳои асосӣ пурра хароб ва зери обуярд шудаанд. дар ноҳияҳои осебдида қатъи нерӯи барқ ва мушкилоти дастрасӣ ба кӯмакҳои изтирорӣ ҳамоно ба назар мерасад. ҳамзамон зимни офати табиӣ Таиланд низ зарари ҷиддӣ дидааст. тақрибан 3,5 миллион нафар дар минтақаҳои офатзада қарор доранд. шаҳри Хатиай пурра аз нерӯи барқ маҳрум шуда, хатҳои алоқа, интернет ва ҳаракати нақлиёт пурра қатъ гардидааст. ба гуфтаи мақомот, чунин миқдори боришот дар Малайзия дар 300 соли охир чун ба таври рекордӣ бесобиқа мебошад. дар ин кишвар беш аз 18 000 сокин ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуда, аммо бо вуҷуди фаъол будани гурӯҳҳои наҷот, садҳо нафарони дигар ҳанӯз ҳам интизори кӯмак ҳастанд. ба иттилои обуҳавошиносон, вазъияти номусоиди ҳаво ҳадиаққал 3 рӯзи дигар идома меёбад. дар минтақа боронҳои шадид, шамолҳои сахт ва баландшавии шиддати мавҷи баҳр пешбинӣ мешавад. дар қисми ҷанубу шарқии Колумбия таркиши вулқони Пурасе оғоз ёфт. мақомот сатҳи норанҷии хатарро эълон карданд. таи рӯзҳои охир вулқони Пурасе чанд сутуни буғи гармро ба ҳаво партоб кардааст. дар натиҷаи таркиши вулқон 70 кас аз маҳаллаи аҳолинишини наздики он ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. вулқони Пурасе яке аз 50 вулқони Колумбия аст, ки дар қисми марказии минтақаи Анд ҷойгир мебошад. бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.